ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз 24 январи соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. ва шумо пешниҳод мекунем ниҳолҳое ки аз Эрон овардем, яке аз ниҳолҳои беҳтарин мебошад. ин ниҳоле ки дар пешатон мебинед ниҳоли чормағз аст. ин ба қимати чормағзро бинед, нархаш 50 сомонӣ. ин чормағзое ки кӯтоҳ мешаваду лекин бисёр мебандаду пӯсташон коғазӣ аст. ин қадаш баланд 4 метр аст, лекин вақте ки мо мешинонем баъд рӯи баҳор моҳи феврал охираш ин қадар монда мебурем. 1 метр 80 сантиметр монда мебурем то ин ки ин аз нав савз шаваду мева диҳад. дар шумо 2026 шинонед, хоҳад 2027 бисёр дераш 28 ба шумо мева медиҳад. ва вақте ки 1 метр буридед, мана ин нохунакҳоро мемонед. Нохунакҳоро намебуред, чунки ин нохунакҳо сабз шава нагад беҳтар. Мана ин нохунакҳо вақте аз 1 метр поён нохунак бошад, нохунакҳоро набуред. ҳамдӯрон азиз, ин чӣ гуна чормағз аст? ман ба шумо нишон диҳам. ин чормағзҳои амрикоӣ аст, чормағзҳои канадагӣ аст. мана бинед, ба даст пӯст мешавад. аввал ман шиканам. ина ман сахти баъд ҷиқидам, як ора ҷиқида рафт, шикаст. ҳозир дигарашро мегирам. ина бинед, пӯсташ тунук аст. хай дидед? инро ман сахт ҷиқидам, маҷақ шуда рафт. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. беҳтарин чормағзи равғандор. мағзаш сафед аст. вале ман дигарашро оста карда шиканам. оста шиканам ки сахт нашиканад. эҳтиёт карда шиканем, ки пачақ нашавад. мана пӯсташа дидед, худаш мебурояд. ҳолиам ман сахт зер кардам. ина пӯсташин хеле ҷудо мешавад. ҳамдӯрон азиз, марҳамат. деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб, нархи чормағз 50 сомонӣ. муроҷиат кунед. аз ин намудаш ҳам ҳаст, аз намуди дарозаш ҳам ҳаст. ду шакл ҳаст. ино ниҳоят бисёр мебандам ва пӯсткунешон осон мешавад. чормағзои калон аст ин. мана ҳамдӯрон азиз, ниҳолро балагашро бинед. дастаи теша борин ғавсияш. ҳамзамон рақами телефони 988 30 59 99 ва ё 900 00 44 89 ба ватсап муроҷиат кунед ё ба телефон. ҳамзамон ба шумо хабар медиҳам ки ниҳоли себи Golden Delicious 50 сомонӣ. марҳамат, чиқадар ғавс аст. мана якташро ман буровардам. марҳамат, бинед, Golden Delicious. инро ҳам кӯтоҳ мекунед баъди буридан, то ин ки аз нав сабзида кӯтоҳтар ба шумо мева диҳад. инчунин як намуд гелоси беҳтаринро дорем. ин гелос агар дар ғарм, дар Файзобод, дар Мастшои кӯҳӣ, дар Файзобод бо дар Қаратоғ, дар минтақаҳои назди кӯҳӣ кунед, умуман беҳтарин гелоси калон мешавад ки дар бозор бо нархи ниҳоят қимат меравад. давом медиҳем. зардолии беҳтарин бисёр нест, 200 дона аст. гелосам 200 дона аст, себам 200 дона аст. марҳамат, муроҷиат кунед. инчунин анори беҳтарин. анорро бинед, қадашро бинед, чени қади ман аст. анорро бинед, қадаш чени қади ман аст. анорҳои беҳтарин 50 сомонӣ. бинед, решаҳои беҳтарин, решаҳои бақувват дорад. марҳамат, муроҷиат кунед. 988 30 59 99 900 00 44 89. 50 сомонӣ бодом, 50 сомонӣ себ, 50 сомонӣ зардолу, 50 сомонӣ гелос ва инчунин ангурҳо дорем. ангури атом рояли амрикоӣ ки ҳаст, сиёҳ, кишмиши бедонаи ниҳоят калон ва инчунин боз як намуди дигар ба монанди тойфӣ аст. аз тойфӣ мо ширинтару бомазатар аст. тойфӣ мо ҳам беҳтарин аст. инам тойфӣ ба шабоҳат мекунад. ана ҳамдӯрони азиз, ин буд ниҳолҳои мо. марҳамат, муроҷиат кунед ба мо ба телефони 988 30 59 99 900 00 44 89. деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб.
دستافکا تو کدام نوحیه دارید یا ندارید؟ دستافکا تو تاکسی های نوحیه داریم. بعد با تاکسی نوحیه‌تون میتیمو شما از نوحیه‌تون گرفته پول تاکسیتون رو میتید. بعد دیگری در تماس شده. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. مرحمت مراجعت کنید.